салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метиҳад ки бозам беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо намоем. Якчанд соат пеш UFC 257 ба анҷом расид. Дастин Порье баъди 7 сол тавонист дар реванши навбатиаш Конорро дар формаи беҳтаринаш бо усули нокаут мағлуб кунад. баъди як соли танаффус Конор Макгрегор бо як омодагии ҷиддӣ бар ринг баргашт ва суханҳои Дана ки гуфт Ҳабиб мехоҳад бо нафаре ки дар UFC 257 беҳтарин муҳорибаро нишон диҳад реванш хоҳад кард. Ин суханҳо Конорро ба ҷазб оварда буд ва чӣ хеле ҳама медонем, аз ҳама дида Конор бисёртар мехост ки бо Ҳабиб реванш кунад. дар раунди дуюм ба Порье муяссар шуд ки варзишгари ирландӣ Конор Макгрегорро бо усули нокаут мағлуб карда ғолибиятро ба даст орад. Намедонам ин муҳорибаи Порье ба Ҳабиб писанд омад ё не, аммо бохти Конор ӯро ба шубҳа наовард. дар твиттери худ чунин навиштааст: ана чӣ рух медиҳад вақте ки командаи худро иваз мекунӣ, шарикони спарингии худро ки туро чемпион карданд бо кӯдакон аз ҳақиқат дур истода спарринг мекунӣ. ин суханҳои чемпион UFC Ҳабиб Нурмагомедов мебошад. Дана Вайт баъди мусобиқа эълон кард ки Ҳабиб аллакай карьераи худро ба анҷом расонидааст. Организатсия кӯшиш кард ки ӯро ҳадди аққал барои як муҳориба баргардонад. Ҳабиб ба ман гуфт: Дана, ростқалб бош, сатҳи ман аз сатҳи ӯ бачаҳо дида хеле баландтарай. Ман ҳарди онҳоро мағлуб кардам. намедонам акнун ӯ чӣ мегӯяд. хайр, мебинем. Аммо ман гуфта будам ки ӯ дивизионро манъ карданӣ нест. ӯ аллакай карьерашро ба анҷом расонид. мо хостем ӯро барои як ҷанг баргардонем. агар Ҳабиб камарбандро озод кунад, пас эҳтимол аст ки Порье бо Чендлер барои унвон биҷанганд. гуфт Дана ки барои ин суханҳо Ҳабиб дар инстаграми худ аз Дана миннатдорӣ баён кард. ёдовар мешавем ки Чендлер якумин шуда Ҳабиба ба муҳориба даъват кард. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.